агар одамизод медонист ки пагоҳ чӣ гап мешавад, ҳеҷ гоҳ ба ҳамин роҳ сафар намекард. танҳо Аллоҳ медонад ки пагоҳ чӣ гап мешавад. дар видео лайк монед, видеоро то охирша тамошо кунед, як чизро мефаҳмед. фикротонро дар поёни видео бинависен ва видеоро дар ягон ҷо поделитсия кунед. Ба канали мо обуна шавед, подписатсия кунед, лайк монед, колокольчика биҷиқед. Tajik Video.